дар ин марҳалаи ҳасос мо бояд дасти якдигар ро гирем. кӯмаку ғамхорӣ ба ятимону маъюбон, шахсони ниёзманду бесаробон ва оилаҳои камбизоатро фаромӯш насозем. баръакс, дар ин шабу рӯзҳо ҳимматбаланд бошем. амалҳои хайру савоб ва эҳсонкориро бештар намоем. умедворам ки дар ин кори хайр соҳибкорони бонангу номуси мо ва дигар шахсони ватандӯсту саховатпеша мисли ҳар вақта пешсафу намуна хоҳанд буд. мо бояд табибонро ки имрӯзҳо барои саломатии мардум шабонарӯзӣ заҳмат кашида истоданд дастгирӣ кунем. ҳамватанони азизи мо бовар дошта бошанд ки мушкилоти имрӯза муваққатиянд ва ҳатман паси сар мешаванд.